И чьяй? Пайлави кедай бакал. Чӣ гап шуда будан мадайҷа? Фатидин? Ягон чӣ гап намезанен? Янга, и кори ма буд. Вақте ки шумо хонада набуден, акам хонада набуд, ман дӯст доштам хати хона омада будам. Акаҷон бахшиш. Янга мебахшен. Чӣ? Арӯс овардӣ? Бачата беақлӣ? Изо накашда бо билбил вори нақл карди саямаша. Овурумона резонди охи додар. Вақте ки мо дар хона нестем та ҳам хеле мекунӣ? Наход дар хонаи ҳалоли ма та ҳаромӣ кунӣ. Ай ти хеле интизор набудам. Мардак, хай бачаи ёша я ёшигарӣ кадай. Муҳим хатогиша фаҳмида боша. Бачаи хубай ба хубӣ фаҳмона мефаҳма. Ором шавен. Акаҷон, гуфти худет. Хонаи ҳалол та ҳаром накун.